ва ҳисобу китоб бо як саҳнаи бузурге барпо мешавад ва малоикаҳо дар қаторҳо меоянд. вақте ки ҳисобу китоб тамом мешавад, вақте ки пурсиши одам ба охир мерасад, ӯ ё ба ҷаннат меравад ё ба ҷаҳаннам. дар он вақт қисми душвортарин омадани оташи дузах аст. ва оташи дузах, бародарону хоҳарон, ин чоҳе нест, он ҷонвари хашмгини пурғавғост ки бо 70 000 занҷир баста шудааст ва ҳар як занҷирро 70 000 малоика қапидаанд. ҳеҷ саҳнаи даҳшатноке дар рӯзи қиёмат мисли ин саҳна нест. ҳатто пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ба ҳазрати умар гуфтанд: эй умар, агар ту амалҳои 70 пайғамбарро ҳам анҷом дода бошӣ, боз ҳам аз он лаҳза метарсӣ. ҳар як офаридаи Аллоҳ, пайғамбарон, муъминон, ғайри муъминҳо, онҳо ба зону мезананд. ҳамаи онҳо чунин мегӯянд: ё Аллоҳ, моро наҷот деҳ, ё Аллоҳ, моро наҷот деҳ. ва оташи дузах бо як ваҳшоният ва хашмгинӣ меояд ва гардан аз оташи дузах мепарад. ва агар оташи дузах ба ту назар кунад, пас ту яке аз сокинони он ҳастӣ. пас ҳар як инсон чашмонаш сӯи замин аст. онҳо метарсанд ба боло нигаранд. оё ман ба шумо нагуфтам, ай фарзандони одам, ки шумо бояд шайтонро парастиш накунед ва шумо танҳо бояд маро ибодат кунед? ин аст роҳи рост. оё шумо инро нафаҳмидед? оё шумо инро эҳсос накардед? ин аст оташи дузах ки бар шумо ваъда дода будам. ин аст он. ё Аллоҳ, моро наҷот деҳ. ё Аллоҳ, моро ҳифз кун. муҳокима оғоз мешавад. осмон торик мешавад бо китобҳое ки ҳар сӯ парвоз мекунанд ва ҳама интизори гирифтани китоби худ ҳастанд. ва шумо медонед ки агар шумо китобатонро ба дасти рост гиред, шумо дар амн ҳастед. аммо агар онро ба дасти чап гирифтед, пас не. пас баъзе одамон кӯшиш мекунанд дасти чапашонро дар пушташон руст кунанд, ки гӯё ба ғайр аз дасти рости ман ягон интихоби дигаре нест. ва оят мегӯяд: одамон китобҳояшонро бо дасти рост мегиранд ва дигар одамон китобҳояшонро дар паси худ мегиранд. он танҳо ба дасти чапи онҳо мерасад. ҳар як заррае аз амалкарди шумо онҷост. номи шумо фарёд зада мешавад. китобатон ҳамроҳи шумост. шумо ба арши Аллоҳ наздик мешавед. кулли ҳаёти шумо ба инсоният нишон дода мешавад. ҳар чизе ки шумо кардед, гуфтед, дидед, навиштед, ҳамааш. онҳо хондани китобашонро оғоз мекунанд ва онҳо мегӯянд: ё Аллоҳ, ман мушкилие дорам. ман фикр мекунам малоикаҳои ту ин ҷо иштибоҳе кардаанд. ин чизе ки дар китоб аст дуруст нест. ба назарам ин одилона нест. ман мехоҳам довари худам бошам. ва Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло бо раҳмати худ мегӯяд: хуб, ва даҳони ӯро муҳр мезанад ва аз достони ӯ мепурсад: оё фалон ва ин корҳоро анҷом додед? ва дастҳо гап мезананд ва мегӯянд: бале, мо анҷом додем. аллоҳ аз чашмҳо мепурсад: оё шумо фалон ва фалон чиро нигоҳ кардед? ва чашмҳо ҷавоб медиҳанд ва мегӯянд: бале, мо дидем. ӯ аз пойҳо мепурсад: оё шумо ин ва он корро кардед? ва пойҳо дар ҷавоб мегӯянд: бале. ва Аллоҳ дубора ба инсон иҷоза медиҳад то сухан кунад. ва аввалин коре ки инсон мекунад, ин лаънат кардани бадани худаш аст. ва мегӯяд: ман кӯшиш доштам то туро аз оташи дузах наҷот диҳам, зеро сухани навбатие ки гуфта мешавад, ин аст: ӯро баред. ва Аллоҳ мегӯяд: ин охирин ҳисобу китоб аст, ҳамааш тамом шуд, ӯро бибаред.